Салом алейкум ва ҳамма дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Азам Тавоев. Видеои имрӯза дӯстон дар бораи ҷиноай. Марҳамат дӯстон, касе ҳамин ролик наметарса тамошо кунам. Мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. дар ин кадрҳо шумо чизеро хоҳед дид, ки баъд аз тамошо карданаш дигар дар шаби дар берун намегардед. Як ҷавон тавонист ки манекени зиндаро ба навор гирад. бародарон, ҳама бо диққат ва хуб тамошо мекунем. дӯстон, агар шумо фикр кунед ки ин одам аст, лек ба фикри ман на, ин одам нест, барои он ки свети пӯсти ӯро бинед ки тамоман сафед аст. ин ҷавон бошад дӯстон, дар хонаи худаш камера мемонаду ва дар назди камера мегӯяд, ки дар хонаи ман шабҳо чизе рух медиҳад, лек ягон кас намедонад ки ин чӣ аст. ва ин шахс тасмим мегирад ки дар поли худаш орд пошад ва бинед ки дар нисфи шабӣ чӣ гап шуд. чӣ хеле ки муддаи истодем дӯстон, якчанд лаҳза пас дари хона кушода мешаваду ва ба хона чизе медарояд, лек маълум нест ки чӣ аст. лек мо 4 қадами ӯро мебинем ва баъдан ӯро дар болои ҷойгаҳи ҳамин мард мебинем, лек мо танаи ӯро полнӣ намебинем. ба гуфти шумо дӯстон, ин полтургейст аст ё призрак? фикрҳои шумо оиди ин дар комментария. як ҷавон тавонист ки дар осмон як чизи ғайриоддиро ба навор гирад, ки шакли ин чиз бисёр ҳам ба киштии инопланетиянҳо монандӣ дошт. чӣ хеле ки муддаи истодем дӯстон, таги он аз худаш рӯшноӣ медиҳад. ӯ дар осмон якчанд лаҳза меизаду ва баъдан ҳамон хел боз нопадид мешавад. лек ба фикри ман бошад дӯстон, ин видео паделка аст. ба фикри шумо чӣ? кадоме наметарсад ин роликро то охир тамошо кунад, барои он ки ин яке аз роликҳои даҳшатноктарин аст. элина, ин духтар мегӯяд ки ман дар хонаи худам нишаста будам ва баъдан садои баланди каблукҳоро мешунидам. ва берун баромадам, як духтареро дидам ки хелоҳам пойҳои дароз дорад ва дар пойаш каблук аст. ва ин на ба одам монанд асту на ба чизи дигар, барои он ки на танҳо пойҳои ӯ дароз буд, балки тамоме аз узви бадани ӯ хелоҳам дароз буданд. ва боз мегӯяд қадди ӯ тақрибан 2.5 метр буд. ин ҳодиса дар шабӣ рух додааст, аммо мо натавонистем рӯи онро бинем, барои он ки вақте ки ӯ рӯяшро ба ин тараф мегардонад, ин духта мегурезад. ва ногуфта намонад дӯстон ки ин видеоро дар Мехико ба навор гирифтаанд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.